салом дӯстон, дирӯз 26 ноябр маросими қуръақашии марҳилаи плей-оффи даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 Қатар баргузор шуд. Ин қуръақашӣ барои конференсияи УЕФА доир шуд. 10 дастаи зинаи дуввум ва 2 дастаи беҳтарини Лигаи Миллатҳо ба ин марҳила роҳашонро ҳамвор карданд. Дар ин маросим тақдири Роналдо ва дигар тимҳои мунтахаб аз Аврупо ки хеле қавӣ ҳастанд, қисман ҳал гардид. Россия ҳам дар ин қатор ҳаст. Бояд гуфт ки аз 12 тим танҳо 3 даста ба ҷоми ҷаҳон меравад ки ин имтиҳони хеле мушкил аст. Имрӯз мо дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Қаблан ҳамон чизеро ки ҳамеша аз шумо хоҳиш мекардам, бори дигар такрор хоҳам кард. Ба канал подписатсия карда ин видеоро барои паҳн шудан ба дигарон лайк монед. Барои пешравии кор ва баланд шудани сифати ҳар як видео ин амали шумо кӯмак хоҳад кард. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшният мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба сатҳи дигар мебарояд ва дар ин рӯзҳои истироҳатӣ моро тоб рақобатҳо интизоранд. Ювентус дар майдони худ Аталантаро пешвоз мегирад. Манчестер Сити дар Этихад бо Вест Хэм во мехӯрад. Реал Мадрид барои ҷои якумро нигоҳ доштан кӯшиш мекунад Севильяро мағлуб созад. Ва ҳамчунин бозии марказии ин ҳафта байни Челси ва Манчестер Юнайтед. Оё девҳои сурх метавонанд худро беслушер нишон диҳанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастҳое ки дар бозиҳои интихобӣ зинаҳои дуввуми гурӯҳашонро ишғол намуданд, дар навбати худ ба мунтахабҳои сарчиншуда ва сарчиннашуда тақсимбандӣ гаштанд. Ин барои он лозим буд ки 6 дастаи натиҷаҳои беҳтар дошта дар даври якуми плей-офф ба ҳам во нахӯранд. Барои мисол, Русия дар марҳилаи якуми плей-офф бо Италия ва Португалия бозӣ карда наметавонист. Бояд донист ки марҳилаи гузаришии имсола аз солҳои қаблӣ фарқ дорад. Агар дар чемпионатҳои қаблӣ дар бозиҳои гузаришии мунтахабҳо як рақиб дошта, бар зидди он бозиҳои рафту баргашт доир мекарданд, имсол бо рақиб танҳо як бозир доир мекунанд, вале дар ду марҳила иштирок хоҳанд кард. Барои доир кардани бозии дуввум бояд ба марҳилаи дуввум роҳ ёфт. Дар натиҷаи маросими қуръакашӣ дастаҳо ба 3 гурӯҳ ки ҳар якеашон аз 2 ҷуфтии нимниҳоӣ иборатанд, тақсим шуданд. Дар гурӯҳи А Шотландия, Украина, Уэлс ва Австрия қарор гирифтанд. Дар даври нимниҳоии ин гурӯҳ Шотландия бо Украина ва Уэлс бо Австрия рақобат хоҳанд кард. Аз байни ин 4 даста якеашон ҳатман ба ҷоми ҷаҳон мебарояд, чунки ғолиби ин ҷуфтҳо бо ҳам барои рохати мундиал рақобат хоҳанд кард. Дар гурӯҳи Б тимҳои миллии Русия, Полша, Шветсия ва Чехия шомил шуданд. Бозиҳои нимниҳоии ин гурӯҳ байни мунтахабҳои Русия, Полша ва Шветсия, Чехия доир мешавад. ин маънои онро дорад ки барои рафтан ба ҷоми ҷаҳон рӯзҳоро лозим аст то Саравал Левандовски ва ҳамдастагонашро аз сари роҳи худ дур кунанд. ин ҳам кафолати рохати ҷоми ҷаҳон нест. Левандовски дар даври интихобии мундиал 8 гол зад, аммо 6 аз онҳо ба дарвозаи дастаҳои заифтарини гурӯҳ зада шуданд. ӯ дар даври интихобӣ ҳам бозиҳои хуб ва ҳам бозиҳои заиф дошт. дар гурӯҳи И зинаи аввалро Англия гирифт. Венгрия хеле наздик буд то мавқеи дуввуми гурӯҳро моли худ созад, аммо полшагиҳо тавонистанд бо фарқияти имтиёз дар зинаи дуввум мавқеи худро мустаҳкам кунанд. Барои русҳо муҳимаш он аст ки бозӣ дар Россия доир мешавад. Бояд донист ки дастаҳои сарчиншуда бозиҳои якумро дар майдони худ баргузор мекунанд. Агар русҳо ба Полша дастболо шаванд, бо ғолиби ҷуфти Шветсия ва Чехия барои баромадан ба ҷоми ҷаҳон мубориза хоҳанд бурд. Муҳимаш он аст ки дар сурати роҳ ёфтани мунтахаби Русия ба даври дуюми бозиҳои гузаришӣ рақобати дуввум ҳам дар майдони хонагии русҳо доир мешавад. Сарнавишт тими миллии Русияро бо Италия ва Португалия наовард. Бо дар назардошти майдони хонагӣ имкониятҳои Русия ҷиҳати роҳ ёфтан ба мундиал бештар мешаванд. Аз ҳама аҷиб гурӯҳи С шуд. Италия, Македонияи Шимолӣ, Португалия ва Туркия дастаҳои ин гурӯҳ мебошанд. Дар бозии нимниҳоӣ Италия бо Македонияи Шимолӣ ва Португалия ва Туркия дар майдонҳои хонагиашон рақобат хоҳанд кард. Бо эҳтимоли зиёд дар бозии финалии ин гурӯҳ маҳз тимҳои миллии Италия ва Португалия бозӣ мекунанд. ин маънои онро дорад ки яке аз ин мунтахабҳо ба ҷоми ҷаҳон намеравад. Қаҳрамони Аврупо дар соли 2016 ва ё қаҳрамони Аврупо дар соли 2020. Кадоме аз ин дастаҳои қавӣ ба мундиал намеравад. Бо мурури замон дарк хоҳем кард. Роналдо барои иштирок дар охирин ҷоми ҷаҳон барои худ бояд аз пӯсташ берун барояд. Келини ва Банучи бошанд, чанд роҳи дигари боз доштани Роналдоро бояд омӯзанд.
бозингари мунтахаби Испания ва дастаи Манчестер Сити Ферран Торрес метавонад корномаашро дар дастаи Барселона идома бидиҳад. Чунин хабарҳо дар расонаҳои варзишии кишварҳои Испания ва Англия таи чанд рӯз зиёд пайдо шуданд. Таваҷҷӯҳи Барса ба футболбози хатти ҳамла худи ӯро ба ваҷд овард. Футболбози мазкур омода аст то дар дастаи каталонӣ корномаашро идома бидиҳад. Гуфта мешавад ки сармураббии дастаи Манчестер Сити Хосеп Гвардиола ҳам зидди ин гузариш нест. Торрес ба Гвардиола ибрози миннатдорӣ карда хоҳиши рафтан ба Барсаро кардааст. Мутахассиси испанӣ розигиашро гӯё додааст. Аслан Ферран Торрес аз Испания ба Англия ба мақсадҳои бузург омад. Бо дар назар дошти футболбозони зиёди бо маҳорат дар Манчестер Сити, Ферран Торрес мавқеи худро ба пуррагӣ дар ҳайати Сити пайдо накард. Вале ҳамагон хуб пай мебаранд ки ин бозингар метавонад маҳорати олӣ нишон бидиҳад. Алахусус бозии ӯро бар муқобили мунтахаби Германия аксарият ба хотир доранд. Дар Барса ӯ дақиқан вақти бештари бозиро пайдо мекунад ва метавонад ба бозингари бузург табдил ёбад. ҳамлагари дастаи Боруссия Дормунд Эрлинг Холанд бо эҳтимоли зиёд тобистони оянда ба Реал Мадрид мегузарад. Шуруъ аз тобистон дар қарордоди бозингари норвегӣ банде амал хоҳад кард ки тибқи он тавонпулии ӯ ба 75 миллион евро баробар хоҳад буд. Дастаҳои гуногун талоши онро доранд ки ин имкониятро мавриди истифода қарор бидиҳанд. Гап сари он меравад ки на танҳо Реал Мадрид балки дастаҳои бузургтарини Англия ҳам кӯшиши онро доранд ки ҳамлагари ҷавонро ба сафашон ҷалб кунанд. Аз Албиони туманнолу Челси, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити ва Ливерпул хоҳиши харидории Холандро иброз намудаанд. Гуфта мешавад ки худи Холанд аз футболи Англия дар ҳайрат аст, вале интихоби якум барои ӯ дастаи Реал Мадрид мебошад. роҳбарони Реал медонанд ки қудрати овардани Холандро ба даста доранд, аммо интихоби якум ва мақсади асосии мадридиё Килиан Мбаппе мебошад. Аз байни ҳамаи футболбозоне ки Реал Мадрид талабгорашон аст, ҳамлагари 22-солаи фаронсавӣ дар мақоми аввал ҷо дорад. Холанд шояд аз байни футболбозони мехостаи Перес дар зинаи дуввум бошад. Агар Реал тавонад ки ду бозингари бо маҳораттарини наслро ба сафи Реал ҷалб кунад, бе шакку тардид ғалабаи Флорентина бар кулли дастаҳо хоҳад буд. Тибқи хабарҳои ахир Холанд шахсан ба наздикони пайвандонаш хабар дааст ки нияти рафтан ба Реалро дорад. Агенти ӯ Раёла қаблан ишора намуд ки Холанд аллакай дар Испания хона дорад. ҳамлагари Манчестер Юнайтед футболбози португалӣ Криштиану Роналдо изҳори розигӣ ба ширкаташ дар эҳсонкорӣ намудааст. Гап сари он меравад ки як сарояндаи амрикоӣ бо лақаби Пинк ба Роналдо бо чунин пешниҳод муроҷиат кардааст. Салом Криштиано, имсол ман ҷашни милодии Масеҳро барои чанд кӯдакон маблағгузорӣ мекунам. Онҳо ғайр аз футболкаҳои ту дигар ҳеҷ чиз намехоҳанд. Ман аз паси амалӣ кардани орзуи ин кӯдакони дӯстрӯй ҳастам. Метавонӣ чанд футболкаи худро ба ман фиристода орзуи ин бачаҳоро амалӣ гардонӣ. Медонам ки ту ҳамеша ба корҳои хайр даст мезанӣ. Ин суханҳоро Пинк дар саҳифаи расмии твиттераш навишта кард. ҳамлагари португалӣ дар ҷавоб чунин навишт: салом Пинк, хеле хушҳолам ки метавонам ба шумо кӯмак расонам. Бе ягон мушкилӣ якчанд футболкаро бо соядастам ба ин кӯдакон мефиристонам. ин амалҳои хайрхоҳонаи ту бояд дарси ибрат ба дигарон шавад. Навишт Роналдо. бо шарофати кору пайкори худ Роналдо маблағи зиёд ба даст меорад. ӯ Месси ва Неймар дар қатори 10 варзишгари сердаромадтарини олам қарор доранд. ин ҳолати ягонаи кӯмак ва эҳсонкории Роналдо нест. дар давоми солҳо Криштиану ба кишварҳои ҷаҳонии сеюм ва оҳлии камбизоят кӯмак мекард. қиссаи овардани бачаи ятим ба академияи Спортинг ба ҳамагон маълум аст. чунин мисолҳо хеле зиёданд. Роналдо ки худ аз оилаи сарватманд нест, ҳама ин кӯчаҳоро гузаштааст. ӯ ба ҳар роҳ усул ба эҳсонкорӣ машғул мешавад. берун аз майдони футбол мухлисони Месси ва Роналдо ин амалҳои хайрхоҳонаи онҳоро бояд қадр карда арҷ гузоранд. ба ҳамин талом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножнаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.